ассалому алайкум дӯстони гиромӣ, хуш омадед ба канали Мадина Тиҷи. Дар марзи Тоҷикистону Қирғизистон боз тирпаронӣ сурат гирифта. Дар натиҷа 2 нафар захмӣ шуданд. Ба иттилои Кумитаи давлатии амнияти миллии Тоҷикистон, ҳодиса рӯзи 8 июл соатҳои 14:55 дар минтақаи Расровути ноҳияи Деваштичи вилояти Суғд иттифоқ афтодааст. гуфта мешавад, ки 4 нафар сарҳадбонони Қирғизистон бо либоси омехтаи молкиву ҳарбӣ марзи Тоҷикистонро ғайриқонунӣ убур карданд. ҳадаф аз убури ғайриқонунии марз аз ҷониби сарҳадбонони қирғизро Кумитаи давлатҳои амнияти миллии Тоҷикистон аспдӯзӣ мегӯянд. зикр мегардад, ки сарҳадбонони қирғиз бо силоҳ мусаллаҳ буданд. Номбурдагон мақсад доштанд, ки аз ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон 9 сараспи сокинони ноҳияи Деваштичро ба қаламрави ҷумҳурии Қирғизистон интиқол диҳанд, омадааст дар хабари Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон. манбаъ меафзояд, ки сарҳадбонони қирғиз бо амри наряди сарҳадии марзбонони Тоҷикистон итоат накарда ба сӯи сарҳадбонони тоҷик аз силоҳ оташ кушоданд. дар натиҷаи тирпаронӣ ҷавоби 2 сарҳадбони қирғиз захмӣ гарданд. таъкид мешавад дар хабари Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон. ҳоло дар ҷои ҳодиса намояндагони мақомоти дахлдори 2 давлат қарор доранд ва таҳқиқи ин қазия давом дорад.